Салому дуруд ҳамдиёрони азиз. Вазорати энергетикии мо ба ҷониби Қирғизистон занг зада барқ пешниҳод кардааст. Ҳама хуб медонанд, ки ин шабу рӯз чӣ мушкилӣ дорад ҷониби Қирғизистон бо барқ. Акнун нефтиҳои ҷониби Қирғизистона дар соли 2021 нисбати Тоҷикистон ҳамоноиш ки дар хотир мондан пешниҳодтон мекунам. Якум, ду тоҷика аз хонаи худшон омада аз Тоҷикистон, ки ин амал ғайриқонунӣ аст, низомиёни қирғиз дуздида бурда бе исботи ягон гуноҳ якумра суд карданд. Бе ягон далел, бе ягон гуноҳе ки ино карда бошанд. Се тоҷике ки дар Қирғизистон шаҳрванд ҳастанд, онҳоро 10 соли зиндон карданд. роҳи мошинҳои боркаши Тоҷикистон тариқи Қирғизистон бастанд. Албатта ки онҳо кӯшиш мекунанд ки ба ҳар роҳе ки набошад ба экономикаи мо ягон зарба бизананд. роҳи мошинҳои боркаш баста аст. донишҷӯе ки қонунӣ дар Бишкек мехонданд, онҳоро нагзоштанд ки ба дарс бираванд, яъне ҳатто ки вориди Қирғизистон шуда намонданд. кӯдакое ки дар қишлоқҳои назди марзӣ ай мактаб хона мерафтанд, онҳоро сангшор карданд. 2 нафараш дар байни сабт ва ҳамон рӯзе ки кӯдакҳоро сангшор карданд, боз як зани тоҷикам затӯкоб карда буданд. акнун суол ки барои кадом некишон ҷониби Тоҷикистон бо занг мезанаву пешниҳод мекунад барқи худша. бебарқии онҳо мушкилии мо нест ва ҷониби Қирғизистон ҳеҷ гоҳ ба мо дӯст буда наметавонад. агар онҳо рӯякӣ мегӯянд ки мо дӯст нестем ва мо онҳоро ҳеҷ гоҳ дӯст намешуморем, то он даме ки заминҳое ки аз мо ҳастанд аз заминҳои баҳсӣ берун карда шаванд ва дохил шаванд ба Тоҷикистон. ва ҷониби Қирғизистон ҳам ҳеҷ гоҳ моро дӯст намешуморад, то он даме ки заминҳои баҳсие ки заминҳои мо ҳастанд аслан аз худ накунад. пас барои чӣ мо ба ҷои оне ки интизор шавем ки ҷониби Бишкек ба душанбе омада талаб мекунад ё ки ин барқа мехоҳад бихарад, мо занг зада барқа пешниҳод мекунем. агар ин барқ бо нархи гарон фурохта шудааст, аҳсан ба вазорати энергетикӣ. агар ин барқ ба нархи ҳамон оддие ки нархи дунявӣ фурохта шудааст, пас фаромӯш накунед ки бо бадон бад бошу бо некон накӯ, ҷои гул гул бошу ҷои хор хор. худованд ёру мададгоратон.